ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловатии вақт аст аз телевизиони Душанбе. манзури шумо дар студия Зарина Абдурахмон. бо мақсади арҷгузорӣ ба дастовардҳои варзишгарони тоҷик ва баррасии масъалаҳои муҳими рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон, ки ҳамасола 10 август таҷлил мегардад, дар Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон конференсияи илмии назариявии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони аз анъанаҳои пурифтихор то қуллаҳои нави пирӯзӣ, арзишҳо ва рӯҳҳои рушди варзишгарони Тоҷикистон баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо бо шарҳи бештар. бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон, ки ҳамасола 10 август таҷлил мегардад, дар толори Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон конференсияи илмии назариявии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони аз анъанаҳои пурифтихор то қуллаҳои нави пирӯзӣ, арзишҳо ва роҳҳои рушди варзишгарони Тоҷикистон баргузор гардид. ҳадафи асосии баргузории ҳамоиши илмӣ таҳкими ҳамкории сохторҳои давлатӣ, муассисаҳои илмӣ ва таълимӣ, ташкилоту федератсияҳои варзишӣ, инчунин баррасии масъалаҳои муҳими рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, омода намудани варзишгарони соҳибкасб ва баландбардоштани мақоми варзишгарони тоҷик дар арсаи байналмилалӣ арзёбӣ гардид. дар кори конференсия муовини якуми раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, намояндагони вазорату идораҳои дахл, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва мактабҳои варзишӣ, олимону муҳаққиқон, устодони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, мураббиёни соҳибтаҷриба, ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ, қаҳрамонону варзишгарони маъруф ва дигар фаъолони соҳа иштирок намуданд. Земни конференсия маърузачиён изҳор доштанд, ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат табдил ёфтааст. зикр шуд, ки дар ин давра бо дастгирии пайвастаи ҳукумати кишвар даҳҳо иншооти муосири варзишӣ бунёд ва мавриди истифода қарор гирифта шароити мусоид барои машқу тамрин, баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, омода намудани мутахассисон ва рушди ҳаракати олимпӣ фароҳам оварда шудааст. дар идомаи ҳамоиш иштирокчиён вобаста ба масъалаҳои рушди соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар замони соҳибистиқлолӣ, нақши муассисаҳои таълимӣ дар омода намудани кадрҳои соҳибтахассус, татбиқи барномаҳои давлатӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солимиёни ҷавонон, баландбардоштани маҳорати касбии мураббиён ва истифодаи усулҳои муосири илмӣ дар раванди омодасозии варзишгарон маъруза намуданд. дар баромадҳо инчунин масъалаҳои таҳкими фаъолияти мактабҳои варзишӣ, густариши ҳамкориҳо бо федератсияҳои варзишӣ, омодагӣ ба мусобиқаҳои байналмилалӣ, дастгирии ҷавонони соҳибистеъдод ва баландбардоштани нуфузи варзиши тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. дар қисмати ҷанббастии конференсия барои саҳми арзанда дар рушди сиёсати давлатии ҷавонон ва варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим, омода намудани варзишгарони соҳибмаҳорат ва фаъолияти пурсамар ба як қатор фаъолони соҳа, сипосномаҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим гардид. ҳамзамон ба як гурӯҳ устодон, мураббиён ва варзишгарони фаъол унвонҳои навбатии соҳавӣ супорида шуданд. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон ҳамоиши ҷашнӣ бо иштироки роҳбарияти мақомоти давлатӣ, собиқадорони соҳаи варзиш, мураббиён ва варзишгарони ҷавону наврас баргузор гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон. масъулини раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, кормандони дастгоҳи раис ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, намояндагони муассисаҳои соҳаи варзиш, собиқадорон ва варзишгарони мактабҳои махсуси варзишии ноҳия иштирок намуданд. қабл аз оғози қисми расмии чорабинӣ дар саҳни бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ намоиши дастовардҳои варзишгарони ноҳия, ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд, ба маъризи тамошо гузошта шуда буд. ҳамзамон наврасону ҷавонон маҳорати худро аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш, аз ҷумла теквандо, бокс, футбол, волейбол, шоҳмот ва дигар навъҳои варзиш ба таври намунавӣ ба намоиш гузошта, маҳорати баланди касбии худро муаррифӣ намуданд. дар қисмати расмии чорабинӣ масъулин зимни суханронии худ иброз доштанд, ки рушди соҳаи варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сиёсати хирадмандона ва таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, имрӯз варзиш ба яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат табдил ёфтааст. зикр гардид, ки бо дастгирии пайвастаи пешвои миллат ва тадбирҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахт ва аз ҷумла ноҳияи Фирдавсӣ даҳҳо иншооти муосири варзишӣ сохта мавриди истифода қарор гирифтанд, ки барои омода намудани варзишгарон
варзишгарони соҳиби истеъдод ва тарғиби тарзи ҳаёти солим заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба дастовардҳои назарраси варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ суханронӣ намуда изҳор дошт ки маҳз таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат ба рушди соҳаи варзиш боис гардидааст ки имрӯз ҷавонони тоҷик дар бонуфузтарин мусобиқаҳои ҷаҳон сазовори медалу ҷоизаҳои арзишманд гардида тоҷикистони соҳибистиқлолро бо сарбаландӣ муаррифӣ мекунанд. масъулини раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз иқдомҳои созандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҷиҳати рушди инфраструктураи варзиш, оммавигардонии варзиш ва тарбияи насли солиму ватандӯст ёдовар шуд. ҳамзамон дар ҳамоиш иштирокчиён доир ба нақши варзиш дар тарбияи ҷавонон, таҳкими тарзи ҳаёти солим, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва омода намудани варзишгарони касбӣ мубодилаи афкор намуда оид ба рушди минбаъдаи соҳа пешниҳодҳои судмандро ироа карданд. дар фарҷоми чорабинӣ ба як қатор варзишгарон, мураббиён ва фаъолони соҳаи варзиши ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе барои саҳми арзанда дар рушди соҳа, тарбияи варзишгарони соҳибмаҳорат ва дастовардҳои назаррас дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии байналмилалӣ ифтихорнома ва сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе тақдим карда шуд. бо мақсади арҷгузории ба арзишҳои миллӣ, таҳкими мақому манзалати занону модарон, эҳёи суннатҳои неки тоҷикон ва дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур дар толори муассисаи давлатии телевизиони Душанбе ҳамоиши маърифати фарҳангӣ таҳти унвони «Суфраи модар. Арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ» дар даврони соҳибистиқлолӣ баргузор гардид. ҳамкоронамон бо пайгирии ҳамин чорабинӣ гузориш омода намуданд. ضمن برگزاری یک همایش با شکوه مسئولان کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاهمنصور 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را استقبال گرفتند. در روند این همایش آزمون ناحیوی سفره مادر نیز نتیجه گیری کرده شد. در همایش اعضای ریاست حزب خلق دموکراتی تاجیکستان، سابقه‌داران، خادمان جمعیتی، راهبران و نمایندگان مقامات دولتی، وکیلان مجلس‌های وکیلان خلق شهر دوشنبه و ناحیه شاهمنصور، اعضای کمیسیون کارگزاران و عالی نزد کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاهمنصور، رئیسان محله‌ها، فعال زنان، اشتراکچیان آزمون هنرمندی سفره مادر، نمایندگان واسطه‌های اخبار عامه و دیگر مهمانان افتخاری شرکت ورزیدند. ضمن سخنرانی‌های خود شرکت‌داران تاکید نمودند که مادر چراغ خاندان، سرچشمه مهر و محبت و نخستین تربیتگر انسان میباشد. ذکر گردید که حفظ و احیای سنت‌های ملی، احترام و قدرشناسی زنان و مادران و تحکیم عائله سالم از ارزش‌های مهم جامعه معاصر به شمار می‌روند. همچنین تاکید شد که سیاست پیشگرفته پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای ملت، رئیس حزب خلق دموکراتی تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای بلند برداشتن مقام زن در جامعه زمینه‌های استوار فراهم آورده است. در برابر این تشبس‌های کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاهمنصور جهت احیای عنعنه‌های ملی و جلب بانوان به کارهای سازندگی بلند ارزیابی گردیدند. آزمون سفره مادر که با تشبس کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاهمنصور رفته ایستاده است. آزمون یک چند ماه دوام کرد. سفره مادر این اکنون ارجگذاری با مادران می باشد. با کشاده شوی همین آزمون، با 35 سالگی استقلال دولت و با همین تنجی امانی همه را تبریک میکنم و آسمان صاف به غبار باشد و ما تنجی امانی باشد. در ادامه همایش مراسم جنبست و جایزه سپاری غالبان آزمون هنرمندی سفره مادر که از ماه ینور سال 2026 با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاهمنصور و کمیسیون کارگزاران و عالی نزد آن در محله‌های ناحیه تشکیل گردیده بود برگزار شد. غالبان از روی شاه جایزه جایهای یکم، دوم و سوم اینچنین بهترین اشتراکچیان در نامیناسی‌های گوناگون با دیپلم و تحفه‌های خاطروی قدردانی گردیدند. این آزمون نه تنها مردم ما را سرجم نمودند بلکه مهر و محبت هر یک محله های ناحیه شاهمنصور را زیاد کرده و بعد برگزاری هر یک آزمونی که در محله برگزار میشد تشکیل میشد مردم همون محله با یک مهر و محبت بعد رفتن کمیسیه سرجم شده 35 سالگی استقلالیت بزرگمون را جشن میگرفتند و این آزمون سفره مادر باوری داریم که در تمام محله های جمهوری نیز جشن گرفته میشوند.
ҳамоиши маърифатии фарҳангӣ таҳти унвони суфраи модар арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ бори дигар аҳамияти арҷгузорӣ ба модар, таҳкими оилаи солим, эҳёи фарҳанги миллӣ ва тарбияи насли соҳибмаърифату ватандӯстро таъкид намуда, ҳамчун иқдоми муҳим дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ гардид. ба ҳамоиш барномаи рангини фарҳангӣ ҳусни тоза бахшид. Ҳунармандони маъруф бо иҷрои суруду таронаҳои ватандӯстона ва миллӣ, инчунин рақсу таронаҳои дилнишин фазои идонаро ғанӣ гардонида ба чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшиданд. ҳамин тавр чорабинӣ дар фазои тантанавӣ ва пур аз эҳсоси ватандӯстӣ ҷамъбаст гардид. тибқи нақшаи чорабиниҳои Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Ором дар доираи иқдоми Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ таҳти унвони «Истиқбол аз истиқлол 35 соли созандагӣ, ваҳдат ва пешрафт» бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии бошукӯҳи сиёсиву фарҳангӣ баргузор гардид. Гузориши навбатии барнома бо пайгирии ҳамин чорабинӣ омода шудааст. дар чорабинии идона намояндагони Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, роҳбарияти Кумитаи иҷроияи ҳизб дар ноҳияи Фирдавсӣ, вакилони маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Фирдавсӣ, роҳбарони кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, фаъолон, собиқадорон, ҷавонон ва сокинони маҳалла иштирок намуданд. Дар доираи чорабинии намоиши дастовардҳои сокинони маҳалла ба маърази тамошо гузошта шуд. дар он намунаҳои беҳтарини ҳунарҳои мардумӣ, аз ҷумла сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, маҳсулоти хоҷагии деҳқонӣ, маҳсули эҷоди ҳунармандон, дастовардҳои варзишӣ ва дигар маҳсули заҳмати сокинон пешниҳод гардида мавриди таваҷҷӯҳи меҳмонон ва иштирокчиён қарор гирифт. ин намоиш бозгӯи фарҳанги ғанӣ, меҳнатдӯстӣ ва ҳунармандии сокинони маҳалла арзёбӣ гардид. зимни суханрониҳо таъкид шуд, ки истиқлоли давлатӣ бузургтарин дастоварди таърихии миллати тоҷик буда барои бунёди давлати соҳибихтиёр, таҳкими ваҳдати миллӣ ва рушди устувори тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа заминаи боэътимод фароҳам овардааст. зикр гардид, ки маҳз бо шарофати сиёсати хиратмандона ва созандаи роҳбарияти олии мамлакат Тоҷикистон имрӯз дар роҳи пешрафту ободонӣ қадамҳои устувор гузошта, дар самтҳои иқтисод, иҷтимоиёт, илму маориф, фарҳанг ва варзиш ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. иштирокчиён ҳамчунин аз саҳми сокинони маҳалла дар татбиқи ҳадафҳои созандаи давлат, ободонии маҳал, тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ҳифзи арзишҳои миллӣ ёдовар шуда, онҳоро барои иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ ва ободонӣ қадрдонӣ намуданд. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор фаъолони маҳалла барои саҳми арзанда дар рушди корҳои ҷамъиятӣ, таҳкими фаъолияти ҳизбӣ ва ободонии маҳал сипосномаи Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ тақдим карда шуд. ҳамзамон дар фазои тантанавӣ аз ҷониби раиси маҳаллаи равшангарони ноҳияи Фирдавсӣ рамзи истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун нишони ҷашнӣ ба раиси маҳаллаи Ором супорида шуд, ки рамзи эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва истиқболи шоистаи ҷашни бузурги миллӣ маҳсуб меёбад. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи ҷолиби фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандон ва санъаткорони шинохта пешкаши ҳозирин гардида бо иҷрои суруду таронаҳои ватандӯстона ва рақсу оҳангҳои миллӣ ба чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хос бахшид. ин барномаи фарҳангӣ рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва эҳтиром ба дастовардҳои даврони соҳибистиқлолиро дар миёни иштирокчиён боз ҳам таҳким бахшида ба чорабинии идона ҳусни анҷом бахшид. даҳаи дастгирии ғизодиҳӣ бо шири модар маъракаи ҷаҳонӣ буда барои баланд бардоштани огоҳӣ ва фаъол намудани амалиёт дар ин давра равона шудааст. бояд гуфт, ки дар Тоҷикистон аз соли 2001 сар карда ҳафтаи дастгирии ғизодиҳӣ бо шири модар ҳамчун даҳа аз 1 то 10 август гузаронида мешавад. ба ин муносибат дар муассисаи давлатии таваллудхонаи шаҳри рақами 2 чорабинии омӯзиши маърифатӣ баргузор шуд. мавзӯъро ҳамкорони мо идома медиҳанд.
шӯрабинии омӯзиши маърифатӣ дар муассисаи давлатии таваллудхонаи шаҳри рақами 2 ки бо иштироки мутахассисони соҳаи тандурустӣ, табибону ҳамшираҳои шафқат бахшида ба даҳаи дастгирии ғизодиҳӣ бо шири модар ҷараён гирифт, бо садои алаи модар оғоз ёфт. бояд гуфт ки бахшида ба ин сана ҳамасола кормандони ин таваллудхона ки мунтазам дар озмунҳои соҳавӣ иштирок мекунанд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мегарданд. Табибону ҳамшираҳо ҳамзамон аз кору фаъолияти ҳаррӯзаашон саҳнаҳои ҷолиб намоиш доданд. зимни баргузории ин чорабинии ҷолиб баромадкунандагон иброз доштанд ки таваллуди кӯдак хурсандии беканор дар ҳаёти оила ва волидайн мебошад. аз рӯзи аввали ҳаёт масъалаҳои ғизодиҳӣ, инкишофи ҷисмонӣ ва рӯҳии тифл, ҳолати саломатӣ ва тарбияи кӯдак ба миён меоянд. даҳаи дастгирии ғизодиҳӣ бо шири модар дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо фармоиши Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳамасола аз 1 август оғоз мегардад. мақсади асосии гузарондани ин чорабинӣ баланд бардоштани сатҳи малака ва дониши кормандони тиб ва аҳолӣ нисбати дуруст ғизо додани кӯдакон мебошад. таҳлилҳои дар муассисаҳои тиббии ҷумҳурӣ дар солҳои охир доир гардида нишон медиҳанд, ки кӯдакони ғизои сунъӣ истеъмолкунанда то 10-15 маротиба бештар ба бемориҳои сироятии меъдаи рӯда ва бемориҳои шадиди роҳҳои нафас гирифтор мешаванд. шири модар доимо дастрас буда, яъне барои ҳар як тифл муқаррар гардида ҳаст ва ғизои беҳтарин мебошад ва бехатартарин ҳаст. чӣ қадаре ки синамакони гуфтем барвақт оғоз карда шавад, ҳамон қадар ҳам барои тифл ҳам барои модар фоидаовар мебошад. барои кӯдакон бемориҳои аллергикӣ, бемориҳои диқи нафас, бемориҳои сироятии меъдаи рӯда кам гардида фаъолияти тифлро ҳам аз ҷониби ақлонӣ ва рӯҳонӣ ниҳоят ҳам солим мегардонад. дар рӯзҳои аввали зиндагӣ, яъне ки фала ҷудо мегардад, фала ин беҳтарин ғизо ҳаст ва танҳо дар рӯзҳои аввал пешкаш карда мешавад аз ҷониби модар ва ҳар як қатраи сеҳрноки фала метавонад ки тифлонро аз ҷиҳати ҳам рӯҳонӣ ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ солиму бардам гардонад. модарон бояд дар хотир дошта бошанд ки агар кӯдак ғизои сунъӣ гирад, пас хатари гирифтори бемориҳои сироятӣ аз ҷумла бемории дарунравӣ 15 маротиба зиёд аст нисбати кӯдаконе ки бо шири модар ғизо мегиранд. ғизои сунъӣ дорои маводҳои зидди сироят нестанд. аз ин рӯ кӯдаконе ки ғизои сунъӣ мегиранд, тез ба бемориҳои дарунравӣ гирифтор шуда хеле лоғар мегарданд. аз ин лиҳоз модарон бояд дар хотир дошта бошанд ки муфиду беҳтарин ғизо барои кӯдак шири модар аст. дар толори варзиши донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон мусобиқаи кушоди дохили муассисавӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ баргузор гардид. ҳадаф аз ташкили ин мусобиқа тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушди намуди варзиши обӣ, баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон ва таҳкими ҳамкории муассисаҳои соҳаи варзиш арзёбӣ мегардад. муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи варзишгарон мусобиқаи кушоди дохили муассисавӣ оид ба намудҳои варзиши обиро баргузор намуд. дар маросими ифтитоҳии мусобиқа намоянда аз кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, роҳбарияти муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ, намояндагони дигар муассисаҳои варзишӣ, мураббиён, доварон, собиқадорони соҳа иштирок доштанд. варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат буда, таҳти роҳнамоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди соҳа фароҳам овардани шароити мусоид барои машқу тамрин ва омода намудани варзишгарони соҳибунвон тадбирҳои муассир амалӣ карда мешаванд. зикр гардид ки рушди намудҳои варзиши обӣ имрӯз дар кишвар сол то сол вусъат ёфта, таваҷҷӯҳи ҷавонон ба ин ришта бештар гардидааст. баъд аз анҷоми қисми расмӣ рақобатҳо оғоз гардида, варзишгарон аз рӯи барномаи мусобиқа байни ҳамқувва озмоӣ намуданд. иштирокчиён дар
дар фазои рақобати солим омодагии ҷисмонӣ ва иродаи қавии худро нишон дода барои ба даст овардани натиҷаҳои беҳтарин талош варзиданд. Дар ҷараёни мусобиқа доварон ба натиҷаи ҳар як иштирокчӣ баҳои одилона дода, ғолибон аз рӯи нишондиҳандаҳои беҳтарин муайян карда шуданд. ҳунару маҳорати варзишгарон аз ҷониби мураббиён ва масъулини соҳа низ баланд арзёбӣ гардид. имрӯзҳо дар таҷлили рӯзи варзишгарони тоҷикистон қарор дорем ва бо ин муносибат муассисаи давлатӣ мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ тасмим гирифтааст ки як мусобиқаи кушоди дохили муассисавиро баргузор намояд. ҳадаф мақсад аз баргузор намудани чорабинии мазкур ин муайян намудани варзишгарони нав, варзишгарони беҳтарин барои иштирок дар бозиҳои осиёӣ мебошад. Дар чорабинии мазкур варзишгарони мо фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд ки бо медалу ифтихорномаҳои муассиса сарфароз гардонида мешаванд. дар анҷоми чорабинӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуда, ғолибону ҷоизадорони мусобиқа бо диплом, медал ва тӯҳфаҳои хотиравии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ сарфароз гардонида шуданд. мусобиқаи кушоди дохили муассисавӣ ки ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон бахшида шуда буд, дар фазои дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва рақобати солим ҷамъбаст гардида, бори дигар аҳамияти рушди варзиш ва тарбияи насли солиму нерӯмандро дар ҷомеа нишон дод. то оғози дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ дар шаҳри Душанбе ҳамагӣ 8 рӯз боқӣ монд. ин мусобиқаи сатҳи баланд рӯзҳои 15-16 август дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. тоҷикистонро дар чемпионати дуюми ҷаҳон оид ба гӯштини миллӣ 24 варзишгар аз ҷумла 18 мард ва 6 бону варзишгар намояндагӣ мекунанд. дар маркази миллии футболи шаҳри Тошканд семинари доварони элитаи конфедератсияи футболи Осиё ҷараён дорад ки дар он 92 довар аз кишварҳои гуногуни минтақа иштирок мекунанд. тоҷикистонро дар ин ҳамоиш доварони фифа Гулмуроди Саадулло, Насрулло Кабиров, Саёҷон Зайниддинов, Абдулло Давлатов ва Амирҷон Хоркашев, инчунин довари вари фифа Зуҳал Хуҷаназарова намояндагӣ мекунанд. семинар то 7 август идома ёфта, ҳадафи асосии он баландбардоштани сатҳи омодагии назариявӣ, такмили маҳорати амалии доварон ва беҳтар намудани омодагии ҷисмонии онҳо мебошад. дар заминаи нақшаи чорабиниҳо оид ба омода намудани хатҳои интиқоли барқ ва таҷҳизоти барқии зеристгоҳҳои 110-220-500 киловатт ба мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2026-2027 ҳангоми гузарондани корҳои таъмири асосӣ ва ҷорӣ зарурати муваққатан хомӯш намудани хатҳои барқии ҳавоӣ ба миён омадааст. зимнан санаи 8 август дар ноҳияи Сино, маҳаллаҳои Ҷойбодом, Гиждалобод, Чавлибоӣ, Бунёдкорон, Испечак-1, Чортепа, Меҳнатобод, Конституция, Балх, Ҳаёти Нав ва қисман кӯчаҳои Ҷабор Расулов, Абдулло Беков, Ҳисор, Бобоҷон Ғафуров ва Нусратулло Махсум ҳангоми корҳои таъмирӣ муваққатан нерӯи барқ қатъ карда мешавад. бинандагони гиромӣ, инҷо расидаем ба фарҷоми барномаи иттилоотии Вақт. Хайр, саломату сарбаланд бимонед.